Шон МС касе ки ҳар рӯз дар интернет тамошо мекунад, наход зани тоҷиками хеле кунад, наход зани шудор зино кунад. Анеки як савол, наход марди тоҷик, наход марди тоҷик кору боре ки дар ватани худаш мешава овозаш кунад. Блогер Дунё дигаши дунё при гапи чапши зани касе как зино интернет при хапши сиёҳии номи кас волидайна изо мурдан блогеронона да хуни бегона тарка да хурдан замоне расид ки биғалти наметан наҷот ҳичка гуноҳи ҳичкара намекна баҷо сумкор мекунем имрӯз паса да якдигара гуноҳи хидмона баҷо када мегемай дигара кори ӯ ҳаромайҳо ранги изои мумин шуш хотири фарзандош мебахшидаш мумкин камай пацани беаруса духтари бепарен қариб ки ҳамаи хидмон дар дуруни гуноҳтарем неки кадомон метонем ро парои камера ай гуноҳи хидмон нақл кунем боша каме ҳам дар гуноҳи хидмон мо ранги адвокат мекунем кор неки гуноҳи дигаро боша мо мешем прокурор хидмам ғарқи гуноҳам таги осмони кабуд дар пеши хона ва ҷура ҳам дар ҳаёти ютуб ба қимор даъват кардани мардум кори хуб нест неки барои ғалабаи нафси хидм қувва нест касе пушаймонай гуноҳ ка тавбаи сидқан ай вадаи хидшай ки мебахшаш худованд неки ӯ навору кадр дар интернет мемонад чанд сол пас бачаи ӯ чанд сола меша ки медонам мумкин бишина инеда бибина модара ай берун ку ҳичи намумкин ай дарун бидара мумкин хидкушида бараи кадро шакаса модар сад гуноҳам кина барои фарзанд муқаддаса ҳеҷ вақт модарша ягон чӣ гуфта наметона неки вена задана ё дору хӯрда метона фикр ки пешай партофтани видеора ютуб да чанд оила вайрон меша ки $100 монатида кӯдак бепадар калон меша зан бева мемона касе як ҳаёт да байни ҳама шарманда мемона шаб дуруни дискотека пири маса зинокорай блогеро хапандаи коре ки хабар доранд шаб траса пири арӯз афсӯс замат хапен мардои зандорам зино кадестан луворам хапен зино ҳам барои марда ҳам барои зан зиноҳай зинои мардо да хапем зинои зан киноҳай ғарибида неки тоқат када наместан чанд ҳазор рубл мехаран як партияи мақсади ма пиштигирӣ нест мардуми зинокора қапиданиен ҳамаша қапен зана мардора хоҳиши зино баъди алкогол мешава пайдо пиён шай маҷнун мешай баъд мекови лайло ту видео да бигерман кунан фурӯши алкогола чӣ ба клубуяй маҳкам кардан чанд ҷои ҳалола пире тема барои блог интереснияй да халқам неки чӣ ба итари темаҳо да блогеро хапай ба гуфти хито шумо аки ҳақиқатпарастен шумо просто хайперен ягон тат блогерам нестен.